салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монем. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Дукомната квартира дар якум этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 126 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Дукомната квартира дар 13 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. Дукомната квартира дар якум этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, чораҳаи диагностика. Дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 275 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, назди повороти аэропорт. 4 сотиқ замин, фундаменти 4 дар хона рехтагӣ тайёр, 2 реминка дора. гирди хона маҳкам карда шудааст. нархаш бошад 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. замин алиша мешавад. бо духонага квартираи новостройка дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо имо, ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак замини фурӯшӣ дар Данғара, қишлоқи 402, 5 сотиқ замин, об, свет доимӣ ҳаст. дар наздикиш мактаб, магазин, беморхона, масҷид мебошад. нархаш бошад 18 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Муъминобод, қишлоқи Сандара, 15 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни бо верандаш. нархаш бошад 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона бо тамоми шароит муҳайё мебошад. айни ҳол ремонт рафтаи сатҳи евроремонт карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.